салому дуруди бепоён ба кулли мардуми сарбаланди тоҷикистони азиз, салому дуруди бепоён ба тамоми мардуми муҳоҷиру тамоми мардуме ки берун аз марз, берун аз тоҷикистон кору фаъолият мекунад, ба тамоми тоҷикзабонҳои рӯи замин, аз ҷумла ба афғонистони бародар. тоҷико бисёранд ку саломи худро ба шумо мерасонам дар тамоми кураи замин. хоб имрӯз мо навори охирони мо дар шоҳрои данғара буд ки тамоми ҳаёти зиндагии ман, ҳаёти бачагии ман дар он ҷо гузаштагӣ буд. ман як наворе кардам, саршавӣ перевалда. ман як наворе карда будам ва хостам ки наворҳоро давом бутам. ман ҳар як гардиши шоҳрои данғарада, ҳар як гардишда чӣ корҳо шидагиай, ба сари ман чӣ мушкилиҳо омадагиай, ба чӣ мушкилиҳо рӯбарӯ шидагиам, чӣ хел ашкҳои ғам ба ман рехтагиай, чӣ хел ашкҳои шодӣ ба ман пайдо шидагиай дар ин шоҳро ки ҳаёти мон гузаштагиай. ман ба шумо оли қиссаҳо нақл мекунам. бародарони қандум, ин навори ғайринавбатие ки ҳозир ман карда истам, ман гуфта будам барои кирмои Калифорнияву барои Павлонияу барои Биягумс гап намезанам. як муддате нашид. дунё ҳамин хелай, пасивбаландии зиндагӣ ҳаминай. маро як ҷавоне занг зад, ай Абдураҳмони ҷомӣ, чунон ҳам меҳру муҳаббат қатӣ гуфт ки бобоҷон, мада кирми Калифорния дар корай. бобоҷон, мада ҳамин ташкил ки ҳам хел наворҳо партов, чӣ хел порро шутаиса, чӣ хел бияракторо карда, чӣ хел як меҳру муҳаббати хос қатӣ. ма гуфтам як навор кунам. ҳозир ҳамин рӯз ма худо насиб кунад, ма кирмаки Калифорния сета бананови яшик ма ба уҷо бурданӣ ҳастам. бародарони қандим, имрӯз ма тиҷорат каистам. имрӯз ай кирм, ай пору бобот тиҷорат карда истад. дурӯғ нест. факту рақаму ҳуҷату далелу муҳру печатка шумо қадига мезанам. хароши мастер сделает с говно деньги. медони хеле гапора ҳаст, як хат бахшиш. хароши мастер, хароши бобо бизнес мекунад. шумо нагӯед ки фақат гапи холига мезанад. факту ҳуҷату рақаму далели мана ним квадрат, мана ним квадрат, ҳар дим мешава як квадрат. ҳар да ҳамина замоне буд ки 280, 300, 350 доллар бачаҳои мо Биягумс парваро ай Узбекистони бародарӣ ворид карданд. ду банани коробка, я банан коробка чанд пулай? бародарони қандим, я банан коробка чанд пулай? ду банан коробкаи пору кирми Калифорния 350 доллар. мат шуморо гуфта истам. бародарони қандим, вақте ки сухан дар бораи 15 тон Биягумс рафт, ман я навор кардам, он омада буд. 15 тонна Биягумс сухан кардам ва ба ӯ гуфтам 15 тонна намеша. ман гуфтам хеле мумкин ман 15 тонна истеҳсол кунам то охири сола. гуфт не, 500 тонна катушко ҷергатол дар рехтан дар 500 тонна. ман ба сари баланданам хел 500 тонна истеҳсол мекунем гуфтам. 500 тонна истеҳсол мекунем. хеле суҳбатҳои ҷолиб шид. 500 тонна гуфтам, албатта ман истеҳсол карда наметавонам. не ки тамоми бародарои Биягумс парварора ман занг мезанам, 500 тонна мебарам, ҳамаш бо сертификат қатӣ. бародарони қандим, имрӯз ман ба ӯ бародар мо ҳозир 3 коробка 1.5 квадрат мегирам. куҷо мебарам? Абдураҳмони ҷомӣ то саховата гуфт бобоҷон биёр, то саховата мебарам. деҳқонони муҳтарам, шумо саховат пиёз, помидор, катушка, бодиринг мебурдед. бобот кирми Калифорния мебарад. аҷоибот кирми Калифорния мебарам. бо нигаҳ ки як бананови коробка пору чӣ қадар арзиш дорад. шумо мефаҳме намира? вақте ки сухан дар ҳисобу китоб рафту дар вай рафт, бародаро баъзе бародарош гуфтанд ки ту 500 тонна мегӯи 2 сомонӣ гуфтаси литри Биягумса. сухан а 1 миллион сомонӣ рафтаисай. ҳуш дори бобо, 1 миллион сомонӣ рафтаисай.
оё налог чӣ мега шумора? Я банан коробкаи пору ая коробкаи банан худи банан чӣ қадар қимат гасиса оё налог чара қарор мемона? ҷавони кӯтаҳфикр, ҷаноб ҷавони беандеша, чӣ шумо налог супордани несте? налог супордани несте шумо? ман 1 миллион сомонӣ даромад кунам, чун налога намеспорам? ҳолон ки ман мисол 15 тона 2 сомонӣ худаш мешавад 30,000 сомонӣ, барои чӣ ман налога наспорам? шумо ай налог мегирезен? хотиррасон мекунам бародарони қандам, гапи боботон хуш гӯш андозен. дар ин замон, дар вақте ки ҳамин мо зиндаем, дар рӯи замин гашт гузор мекунем, ватан дорем, инсон ҳастем, одам ҳастем, аз ду чиз гирехта намешавад. аз ду чиз гирехта намешавад. яке аз ҳазрати азроил гирехта намешавад, дим аз налог, аз андоз. чӣ хел мегирезӣ? ному таст ҳамаш ҳаст, мезана компютерда меброя. налог ин моҳ наспорди, моҳи дигарам ин сол намс, сол дигарам, сол дигарам, ҳамаш дар уҷа сабт шуда. шумо нахуд нафаҳмед, сабт шуда, ҳамаш процентш хурдан мегира. налога ҳатман спордан дар кор. налога ҳатман спордан дар кор. ман ин ҳамихел биаректро дорам, ҳамихел истеҳсолот дорам. оли фақат кирми Калифорнияра ман бурдаистам саховат. оли Павлония медуни чӣ қадар мада заказ шудаистанд, стаканчико 2-3 заказ кардистанд. оли ӯро ман навор мекунам. ман пайи қадами налога андоза хайру мақдам мегум ба хоҷагӣ. налога меспорам, завон аламиқа дурозай. налога меспорем, гам мезанам аҷуда. хеле гам назанен. налог бобо чӣ хел налога меспорем. налога спордан дар кор. бародарони қандам, риштаи сухана дароз намекунам. ба шумо чунин гуфтанӣ ҳастам ки ёфтед ёра. баъди ин наворҳои мисол ман шоҳраи Данғара мекунам ва дар усуни перевал, дар Данғара, худи Данғарада ман шогирдо дорам, соҳибназар эмомназар, ки аз ман худи аз ман моҳӣ бурдагиян. манам як хабаршон бигирам. бо ҳавзҳое ҳастанд уҷада ки ман мисол ишонро мерам хабар мегирам. бо уҷада кирмакпарворе ҳастанд, биёгумус ташкил кунандагои биёгумус ҳастанд ки ман бо инҳо мерам хабар мегирам, ишонро навор мекунам. шумо бо мо бошед. ҳаррӯза чи дар ҳаёти зиндагонӣ боботон чӣ мегзарад, ишонро ба амри худ дар сайти интернетӣ бурем. лаҳзае дер ношида ман дар сайти интернетӣ мепартовам, интизор шавед. бародарони қандам, мо андозсупорандаем, налогсупорандаем. ман ҳозир номи як коргари налога ман ба шумо муаррифӣ мекунам. ин Давлатов Алихон. Давлатов Алихон вақте ки дар заминҳо кор мекунем ва мекунем, дар мисол раҳо, дар мисол дар маршруткаҳо, дар чиҳо мебинем, бачаҳо мебинанд ай куҷо модӣ? ай налогсупорӣ. ай налогсупорӣ медӣ? ин мега пеши ҳамин ки бира ака Алихон. пеши ҳамин ака Алихон бира, ҳама пеши ака Алихон бира меган. ҳама меган. Не ки ман чӣ гуфтанистам я ака Алихона? ака Алихон ин марде ҳаст ки мо бояд ифтихор кунем. ин марде ҳаст ки аслан ман намедонам, бовар ки аслан ман намедонам ки зодаи гиҷо ҳаст. чунон ҳам ман рафтам налогсупорӣ, ҳамин налогсупорӣ рафтам пеши ака Алихон, аввали вай кардагӣ рафтам. чунон ҳам пешвоз мегира, пешт мехеза. биё мега бобо, хай ман гуфтам бобоям, хай мехезам, меҷадам биши мегиша дар чойника чой, ягон кофе, ягон чи мебирам, мега бихӯ. хай мегим бисир меҳмондор. вақте ки чой пеш кард, кофе пеш кард, ҳамин дилит ором мешавад, як меҳру муҳаббат пайдо мешавад. чунон ҳам гап мезана қатид ки мегӯ бовои калоним қади гап задаист. ҳамуқа мефаҳмон, ҳамуқа марда ки чақчақи чеҳраш кушодаи ҳаста ки аҳсан ба ин мард. аҳсан. дигар андозгирандаҳо, коргарои налог, аз ин мард шумо бояд ибрат бигиред. ин мард ниҳоят бовар куд чӣ қадар ба таърифа мезебад, меарзад. вақте ки ман рафтам налога гуфтам, налога меспорем, як феъл дорад вай. мега ки аввал гирифт очкош дар иҷа мемонаву компютера нигаҳ мена, очко хати ба худат хати чашмош хатига мезана. хай камтар ширраву шарбаттор карда гап занем. нависондана сар мекуна, мега мегум ака чияи? мега ки аввал боҷу хироҷ газитора мемонад дар пеш, дага ки аввал пули ҳамира биспор.
اکا خای ما آدم مسافید خای یگون بچه ها را بتیم خونه نه مسافیدا خواندن در کار با خراج مسافیدا خواندن در کار جوانان فهموندن در کار مضمونی گپ بی احسن به این مرد احسن به این مرد مرا اشارات کردن که رولیک درازی بد شید کمپانی مگافون نمیدونم چی بود خای که رشته سخن ما دراز نمیگم ما با این مردی خدا با این اکا علی خان ما افتخار میکنیم ما خواهانی آدم هستم که همین اکا علی خان در دستگاه در تخته فخری نامی باشد با حرفهای زرین نویسنده شود و یکم اردینچه هم پیشنهاد کرده شود این بسیار شخصی بزرگ است این بسیار شخصی هست که باور که برای وطن برای مهنت خنده قطی پلم اسپوری خنده قطی پلم اسپوری رشته سخن دراز نمیکنم رولیک درازی بد شد مرا همین نه وقتی گپ زنی میشه کون نمیشه واقعی نمیشه من نمیدونم میره چی خیلی وای کنیم نمیشه اشارهش دسته که نمیتون دیگه 15 ساعت همین رولیک 15 ساعت من میپرتم برادران قندم بسیار با من گفتن که غریبا گفتن که بابا دعا فقط ما ایتو دعا طلب داریم دعا کن فقط دعا طلب داریم غریبا شما را هم در حق باباتون دعا کنین غریب و مسافر دعاش اجابت میشه و تستر مولای باختری حاجی میرزا اکا گم میزنه برادرای قند کو دعا شما در حق باباتون شما دعا کنین خدای مهربان کل مهاجرای مهنتی را کل غریبا را کل مسافرا را کل تاجیک زبان‌هایی که بیرون از مرزن غریبن خدای خداوند عمرکاشون دراز تنشون صحت مغزشون سالم خوشی‌های زندگی نصیب و روزی تون بگردونه خدایا خداوندا مهاجرت مهنتی را غریبی را مسافر را به شما آسان بگردونه بعد انجام کارها خدایا خدا با تنی صحت مغزی سالم و فیض و برکت دستی پر دلاری بسیار به وطن به خاندان به پیش پدر و مادر به پیش زوجهای مهربان برگشتن نصیب و روزی تام کنه چی مراد و مقصد و آرزوی دردی داری خدای پاک به مراد و مقصد و آرزوی نگی برادر مرا برسان الله اکبر برادران قندم جوانان محترم نوسای قند باباش زنده و سربلند آباد باشین